равона намуда барои беҳбудӣ ва рушди таълиму тадрис чораҳои муассир роҳандозӣ менамояд. Ба ин васила муассисаҳои зиёди то мактаби дари худро барои донишандозии атфол боз намуда истоданд. Маркази инкишофи кӯдакони ноҳияи Ишкошим аз зумраи муассисаҳоест, ки ба стандартҳои ҷавобгӯ ба талаботи муосир сохта шуда, дар арафаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. Сараввал мехостам миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Рамон миннатдор аз онам, ки як маркази ба дараҷаи аъло ва дар сатҳи байналмилалиро барои мо мардуми кӯҳистони дурдаст сохта ба истифода доданд ва боварӣ ва умед аз он дорам, ки ин дабистон метавонад роҳбарони ояндаро барои ноҳияамон ва кишварамон тайёр кунад, чунки илми асабшиносӣ ва донишгоҳҳои бо нуфузи ҷаҳон бар он назаранд, ки рушди кӯдакӣ барвақт барои пешрафти инсон сами ёки таъсири мусбии худро мерасонанд ва ин ҳам иқдоми пешвои миллатамон, ки марказҳои инкишофи кӯдакиро чӣ қадар тезтар сохта ба истифода диҳанд. Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ ба зинаи таълиму тарбияи насли наврас диққати лозимӣ равона намуда, дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд барои сохтмони муассисаҳои то мактаби маблағҳои беше равона намуда истодааст. Маркази инкишофи барвақтии ноҳияи Ишкошим барои 120 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. Ин марказ аз 3 синфхона иборат буда, бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. Марказ дорои синфхонаҳои кушоду барҳаво буда, ҳамчунин ҳар як синфхона аз ҳоҷатхона ва ҳаммом иборат мебошанд. Ба гуфти директори маркази инкишофи барвақтии ноҳияи Ишкошим Сабзинисо Содасайрова, то имрӯз рӯйхати 70 нафар кӯдак дар қайди марказ номнавӣ шуда. Мақсад гузоштаем то 120 нафар кӯдаконро ба таълим фаро бигирем. Маркази мо аз 3 синфхона иборат аст ва мо дар назар дорем то 75 нафар кӯдак ва то ҳатто метавонем аз 75 то 110-120 кӯдакро қабул кунем, чунки мо дар ду баст кор мекунем. муаллимои мо, ки дар ин ҷо интихоб шуданд, дониши баланд, дониши мукаммал доранд ва онҳо аз курси академикӣ гузаштанд ва боварӣ доранд, ки мо дар ин марказ кӯдаконеро тарбия мекунем, ки ояндасози кишварамо бошанд ва мо аз ҳамин барномаи хайскоп аст, барномаи байналмилалӣ аст. Мо аз ин барнома истифода мебарем, кор мекунем ва ин барнома дар якҷоягӣ бо ЮНИСЕФ, хазинаи Оғохон ва вазорати маорифи Тоҷикистон таҳия шудааст, ки мо иншоалло аз ҳамаи барномаҳо кору фаъолияти худро шурӯъ менамоем. Барои таълими кӯдакон омӯзгорони соҳибтаҷриба аз курси академикӣ гузашта ба кор ҷалб шуданд. итминон меравад маркази инкишофи барвақтии кӯдак дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта мешавад.